ҳозир ҳамин бомдод дар соати 4 мақсад фарз аст, соати 4:15 баъзе вақт мехезам ки соат 5 шудааст, мақсад ки як ним соат 1 соат ӯзе мақсад ки аз бомдод вақт гузаштааст. ҳамина мо чӣ хел мехонем? Ҳамин қазоӣ карда мехонем ё ин ки ният кардан хел бомдод гуфта хонем? бародар, вақте намоз шумо бояд вақти офтоб кай мебарад бояд донед. вақти намози бомдод кай медарад бояд донед. ҳама намозҳое бояд ҳар як мусулмон вақташа донад. ман ҳозир ин барномаҳое ки дар телефонҳо ҳаст, монанди барномаи саҷда масалан, аввали вақта нишон медиҳад, охири вақта нишон медиҳад. яъне бомдод соати чанд медарад. хоб масалан соати 3 саҳар даромадан бомдод, ин далолат мекунад ки шумо 2:55 витр хонда метонед. ин далолат мекунад ки шумо то соати 2:59 дуо карда метонед, дуотон қабул аст, вақти охири шаб аст. соати 3 расо вақти азони бомдод бошад, аллакай витр қазо шуд. хоб бомдод шурӯъ шуд. хоб гуфтааст ки 4:30 офтоб мебарад. шумо 4:25 анда агар якум раката рукӯша карда бошед, намоза дарёфт кардед. ҳоли офтоб набуронда як раката хонед, намози бомдода дарёфт кардед. ман адрака ракъатан мин солати ал-асри фақад адрака as-солат. пайғамбар алайҳиссалоту вассалом гуфтанд касе ки як ракат намози асра хонд, яъне рукӯъ кард, сами аллоҳу лиман ҳамида гуфт, ҳоли офтоб аст. аллоҳу акбар гуфт ки офтоб шиштанба шурӯъ кард. 3 ракаташа аллакай дар ғайри вақташ хонд, лекин як ракати аввала дар вақт хонд. ҳамин одама намозаш қазо не. лекин ҳоли шумо рукӯъ накарда офтоб шинад, аср қазо шуд. ё шумо рукӯъ накарда бомдод офтоб бурояд, намози бомдодтон қазо шуд. барои ҳамин бародаро шумо бояд вақти баромадани офтоба дар ҳамон минтақае ки зиндагӣ мекунем бояд донед. ин ҳам фарз аст. чунки намоза вақташа надонед, чӣ хел шумо дар вақт намоза мехонед? намоз як фарзе ҳаст ки ҳадду ҳудуд дорад. саршавӣ дорад, аз вай пеш сар кунед намозтон ботил аст. охир дорад ки баъди вай хонед гуноҳкори азим меша. барои ҳамин донистани вақтҳои намоз барои ҳар як мусулмон фарз аст. мана имрӯз ин шароитҳо ҳаст. ҳамон шаҳратон мемонед, душанбе, москва, куҷое бошед, нишон метиҳад кай намози бомдод медарад, кай қазо мешавад. вақти хобатон бурдамон масалан хестед ки ҳоли 20 дақиқа аст, хоҳед дар ин ҳолат аввал 2 ракат суннат хонед, соин 2 ракат фарз хонед. хестед ки 5 дақиқа монда аст, дар ин ҳолат аввал 2 ракат фарза хонед. офтоб ки баромад баъд сунната мехонед.